вазорати умури дохилӣ мегӯяд аъзои шӯрои деҳаи ҷонварсӯзи ноҳияи Файзобод худро қозӣ ва мулкдор ҳисобида никоҳи ду оиларо бекор карданд. ба қавли вазорати дохилӣ дар пайи ташкилии дидбонгоҳи шабона аъзои шӯрои деҳаи ҷонварсӯз шаби 17 июн Камолиддин Сатторов як сокини ноҳияи Файзободро дастгир карда ӯро шадидан лату кӯб карданд. суханони беасос ва фитнаангези ҳамдиҳагонро асос дониста ба қавли мурофиаи ғайриқонунӣ ташкил карда никоҳи мусулмонии Ашуров ва ҳамсарашро бекор карда ба ҷудошавии ду ҷуфт ва парокандагии як хонавода сабаб гардидааст. мақомот мегӯянд нисбати 7 сокини ин маҳалла бо иттиҳоми авбошии гурӯҳӣ парванда боз шудааст. дар шарҳи гузориши мақомот омадааст ки аъзоёни шӯрои ин деҳа худсарона муҳокимаи додгоҳӣ ташкил кардаанд. иттиҳоме ки худи аъзоёни шӯрои маҳалла онро рад мекунанд. ягон таимо ягон касо маҷбур кардагӣ нестем ки оила тасарте бо ҳамуҷуд ҳам отаи ҳаму занак омадагӣ буд ҳамиҷа гуфт ки ман духтарам мегирам мебарам гуфт ҷавоби ира бите сани Сафар Фаршур ҳами ҳами аъзои комитетам мардумам гуфтанд ки ягон ҷавоб нате ягон чӣ ҷуда мо барои кор омадагӣ нестем мо барои омадагием ки мисоли оила клер нашаваду як тартибот бошад. гумонбарони ин моҷаро мегӯянд дастгир кардани Камолиддин Сатторов тасодуфӣ буд. мегӯянд ду нафар аз сокинони деҳа ки ба хотири пайдо кардани дӯст дар деҳа гашту гузор мекарданд бо дидани як нафари бегона ва он ҳам дар ҳоли гурез гумон карданд ӯ дӯзд аст. ин ҷавонро ба ин гумонбар медонанд ки гӯё барои ишқварзӣ назди яке аз сокинони деҳа хонаводаи Сафаров меомадааст. با مقصد چی اومدی قشلو؟ ها؟ ما باید دخترم هم گمه شدم کنه من میرم تو دخترم جان چی وقت اینه نگاه کن تو دخترم اکی اشورا نگاه کن دیدم اکی او چی وقت نمیدونم рӯзи 26 июл вақте мо дар деҳаи ҷонварсӯз будем дар хонаи Сафаровҳо касе набуд. ҳамсояҳо мегӯянд аз ин ҳодиса дар ҳайрат мондаанд, зеро аз ин пеш ҳеҷ рафтори бади ин хонаводаро надида буданд. хай рости гап мегӯм ки зани хай хонақа буд мисол нону намакте буд хай оили духтарчаш чӣ гуфта метавом оили духтарчаш барои ки ӯ дутарафа тарбия гирифтеса буд ҳозирам айхонаи ами шавараш кӯчу палтарш овардагӣ нест. мақомоти тоҷик ин муҳокимаи худсаронаро хилофи қонунҳои Тоҷикистон ва ҷиноят мешуморанд. дар сурати исбот шудани гуноҳи ин 7 нафар онҳоро то 5 соли зиндон интизор аст.